Ранее судим? Нет. В полицию тебя забирали, привлекали к административной ответственности? Да. За что? За пранки. Чем ты вообще занимаешься? Я работаю. Работал раньше, сейчас не работаю. Не работаешь? Снимаешь пранки? Да. У тебя много подписчиков в Инстаграме? У меня 100 тысяч подписчиков, но меня заблокировали Тебя полностью. заблокировали. Что ты сделал? Я фото фоткался возле храма, возле храма. Я извиняюсь, искренне извиняюсь. Я никогда больше так не буду делать. И извинялся в форме полиции. Я фоткался, девушка возле меня сидит и с форме полиции. Я искренне извиняюсь. Я больше никогда, клянусь, не буду никогда такие вещи делать. Салом алейкум, дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Рости гап, ҳамин рӯз ҳамин видеоя дидам, бениҳоят зиқ шудам. Барои чӣ, дӯстони азиз? Ман ин блогерро намешиносам, бори аввал дидам. Барои он дилам месӯзад ба ҳамаи тоҷиконе, ки дар шаҳри Москав кор мекунанд ва анам онҳо. Анакнун, дӯстони азиз, анамин видео баҳона шуд. Дар Москав рейдҳо сар шуд. Чандин чандин ҳазор бачаҳои тоҷикро анакнун боз проверка мекунанд, бисёриашонро боз ба ватан мефиристанд. Пеш аз як видеоро кардан аввал чанд тарафашро фикр кунед, дӯстони азиз, чунки як видеои мову шумо сабаб мешавад. Ино халқи рус бениҳоят зираку доно ҳастанд. Ино медонанд, дар кадом ҳолат чӣ кор карданашонро. Анамин видео чӣ сабаб шуд, ана акнун боз тоҷикои бечораро зиқ мекунанд. Боз чандин чандин одамо беҷои кор мемонанд. Хунуксар шуда истодааст. Дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, накунед видеоҳои фаҷу бемаънӣ, дар кор нест. Мумкин, ин додари мо низ намедонистанд. Пеш аз як видеоро кардан 100 бор фикр мекунем, ки дар ватан моро падару модарамон интизоранд. Ба пеши падару модарамон бо сари баланд баргардем. Дӯстони азиз, ягон одам бехатогӣ намешавад. Дӯстони азиз, мумкин, ин бародари мо надонистанд, нафаҳмиданд. Дар ҳаққашон як дуои нек мекунем, ки тезтар мушкилиҳояшон ҳал шавад. Ба он башконое, ки дар шаҳри Москва, Московский область қарор доранд, накунед видеоҳои бемаънию фаҷ, дар кор нест, чунки фикри очаҷонатонро кунед, фикри падару модарро кунед, ки онҳо дар ватан шуморо интизор ҳастанд.